Портер 1 соли барориш 2001 дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош як солина. Намуди берунаи мошин. Борташ ду будааст дӯстон. Ин ҷои боркашониш. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман ин ҳолати балонош. Ҷо расходашам несиги 10 сахта гуфтиги. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, CD плеер дорад, пробегаш 353 ҳазор километр пробег. Нархаш чанд пул аст? 58 ҳазор. Нархи мошин 58 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 775 70 21. Портер 1 соли барориш 2002. Намуди берунаи мошин. Ин ҷои боркашониш. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 294 ҳазор километр. Ин ҳолати салон боз инҷа мини бар дорад дӯстон. Ин расходашам несиги 10 сад гуфте. Нархаш чанд ако? 55. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон чанд? 92 705 93 83. Телефон барои маълумот 92 705 93 83. Ёдовар мешем ҳуҷҷатош яксолина мебошад. Портер 2 соли барориш 2010 мошин вагони мебошад. Мотораш CRD дӯстон. Ин ҳолати балонош, ин ҷои боркашониш. Пробегаш 1,1 гуфтасиям. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Инҷо расходашам несиги 10 сахта. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, обогрев сидений, CD плеер дорад, калиташ стоп-стар будааст. Пробегаш 93 ҳазор километр пробег кам гаштаги дӯстон. Ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Боз ман инҷа мини бар дорад мана. Бисёр дар як ҳолати хуб. Чанд пули? Нархи мошин 85 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 875 71 82. Портер 2 соли барориш 2008. Мотораш CRD дӯстон. Ман ин ҷои боркашониш. Намуд аз қафои мошин. Инҷа расходашам неста мондагӣ. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, обогрев сидений, пробегаш 192 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Чанд пули нако? Нархи мошин 77 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 773 87 71. Боз як Портер 2 соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад, мотораш интеркулер. Ман ин ҷои боркашониш. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Инҷа расходашам нависагӣ. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, пробегаш 281 ҳазор километр. Боз ин минибарам дорад. Роҳҳои дур ба сафар кида равитон агар инҷа минибарам дорад дӯстон. Ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Нархаш чанд пул ако? Нархи мошин 85 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 875 71 82. Мана дӯстони азиз, Портер 2 соли барориш 2007 мошин вагон мебошад. Ин мотораш интеркулер. Мана ин ҷои боркашониш бисёр ҳолаташ хуб. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Расходаш дӯстон, дараш маҳкам. На нархи мошин 85 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 875 71 81. Kia Bongo 3 соли барориш 2008 мошин вагон мебошад. Намуди берунаи мошин. Ин ҳолати балонош. Боз инҷа як балони запаскашам ҳаст. Ин ҷои боркашониш дӯстон. Навор махсус барои он шахсоне ки ҳамин мошина аз мо дархост карда буданд. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, сиденьяша обогрев, инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 129 ҳазор километр пробег. Ва ин ҳолати салони мошин кожини мебошад сиденьяш. Боз инҷа минибарам дорад дӯстони азиз. Мана нархи мошин 90 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 846 66 55 92 884 88 48. Салом алейкум дӯстони азиз. Инак чӣ хеле ки дида истодед, бо дархости зиёди шумоён тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ омадем ба ҷои фурӯши спринтерҳо. Яъне бисёри шумо аз мо хоҳиш кардед ки як ҳамин мошинҳои спринтерҳои боркашон ё спринтерҳои мусофиркашонро ба навор гиред гуфта мо омадем. Ҳозир то аз нарху навои ин мошинҳоро барои шумо фаҳмида маълумот додам. Дӯстон, дастгирии шумо танҳо барои мо ҳамин лайка ба гуфти гапҳо жирни када зер карданд. Дӯстон, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Мерседес Бенз Спринтер соли барориш 2006 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ин аз мотораш барои шумо нақл кардан оғоз мекунем. Мотораш 313 CDI дӯстон, бисёр дар як ҳолати хуб. Ин мошини мо мусофиркашон мебошад. Ҳозир аз ҷои мусофиркашониш маълумот медиҳем. Дӯстон, ин ҷое ки ҷои мусофиркашонӣ. 18 нафар ҷои мусофиркашонӣ дорад. 18 ҷои нишаст. Ин болоҳош бисёр ба таври замонавӣ обшивка шудагӣ, ҳолатош хуб. Ин ҳолати балони мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салонаш дӯстон. Коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробег 605 ҳазор километр пробег. Нархаш чанд пул? 145 миллион савдо мешавад. Нархи мошин 145 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 722 06 18 92 775 46 32. Мерседес Бенз Спринтер соли барориш 2006 дӯстон. Намуди берунаи мошин. Ин салони қафош мана. Хоҳитон бор мекашонтон, нахоҳитон обшивка кида сидени шинонда мусофиркашониам кида мешавад дӯстон. Ин вагон мебошад. Намуд аз қафош. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, CD плеер дорад. Пробегаш 355 ҳазор километр пробег. Мотораш 313 CDI дӯстон. Ҳозир нархшам мефаҳмем. Мана дӯстони азиз, агар шахсоне ки ҳамин Спринтерро харидорӣ кардан хоҳанд, марҳамат занг занед то 92 931 20 00 92 979 44 25. Мана дӯстон, дар як гӯшаи бозор хе мошинои Мерседесҳои Атеко, хе грузоподъёмникҳо, мана кранҳо ба фурӯш гузошта шудагӣ. Хай ҳозир то ҳадди имкон агар соҳибаҳошон иҷозат диҳанд, мо нарху навои ҳамин мошинҳоя як гуфта мегузарем дӯстон. То ҳадди имкон агар ҳамин писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Мана Мерседес Бенз Атеко будааст. Бисёри чанда соҳибаҳошон нест. Хай ҳозир занг зада мефаҳмем. Инакун бисёри шумоҳо хоҳиш кардатон Атеко гуфта, ҳозир занг зада мефаҳмем. Ассалому алайкум ака. Ҳамин Атего нархаш чанд пул ака? Мошини Атего тона Атего, Мерседес Атего 280 ҳазор. Солаш чанд ки ака? 2006 вагон на? Ин чӣ қадар бора мебардорад? То 15 тонна бора мебардорад. Кран кран то 4 тонна. А раҳмат акоҷон. 280 ҳазор сомон будааст. Солаш 2006 вагон будааст. Кран то 4 тонна мебардорад. Яъне ҷои боркашониш то 15 тонна ба ҳазур бора мебардорад гуфтасиян. Агар шахсоне ки ҳамихе мошина харидорӣ кардан хоҳанд, марҳамат ба рақамҳои зерин 92 720 01 10 занг зананд. Мана дӯстон, инҷанда зиёд мошинаҳои боркашонӣ. Хай яктиша ҳозир фаҳмидем, бо ҳаракат ки як ду се тоша мефаҳмем. Бисёртар манхе мошинаҳои боркашонӣ даф. Агар шахсоне ки хоҳиши харидор кардани чунин мошинаҳо бошанд, марҳамат Қафои бозор ба омада ҳамихи мошинҳои бемалол харидорӣ карда рафта мешавад. Ин даф солаш 2010, коробкаш автомат, принсип крона несиги. Ҳаёзи нархша мефаҳмем дӯстон. Ози соҳибашон ба занг мезанем. Ако салом алейкум. Алейкум ассалом. Ҳамин мошинтон чанд пул даф? 360 000 сомон пул. 360 000 бо савдо мешавад, на? Набудам, ҳамун ябо писам гуфтам ачмо ако. Мале. Дӯстон, ҳамин даф солаш 2010 пустим, яками содагӣ 360 000 сомон гуфтасиям. Автомат. Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мошин Бозор ТЖ. Бо дархости зиёди шумоён тамошобинони азиз омадем ба ҷои фурӯши лаъбоҳо. Ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои лаъбоҳо барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Лабо соли бароришаш 2011 вагон мебошад. Намуди берунаш, яъне ҷои боркашониш. Ин балонашам нав дӯстон. Намуд аз қафои мошин. Дохили салонаша мебинем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика ва инҷа радио FM дорад. Пробег 163 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Чанд пул ако? Нархи мошин 54 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 791 96 96. Боз як лабо соли барориш 2011, инам вагон. Намуди берунаш, ҷои боркашониш. Яъне ҳолати балон. Ҷои боркашонишам бисёр ҳолаташ хуб. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, радио FM дорад, пробегаш кор намекардааст. 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 791 96 96. Боз як лабо соли барориш 2012 вагонни, намуди берунаи мошин. Ман ин ҷои боркашониш ва ферма кида берзен киштагӣ мана. Дӯстон, ҷои боркашониш бисёр як хуб кардагӣ, ферма сохта, гирдоша берзен киштагӣ. Аккумуляторошам нав дӯстон. Ду электропакет дорад, коробкаш механика, радио FM дорад, пробегаш пробег пробегаш маълум не. Нархи мошин 56 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 791 96 96. Лабо соли барориш 2016 вагон мебошад. Намуди берунаи мошин. Ин ҷои боркашониш. Нахе берзинкиште. Фирма сохта берзинкиштагӣ. Намуд аз қафои мошин. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, радио FM дорад, пробегаш 72 000 километр. Кам гаштагӣ дӯстон. Ин ҳолати салони мошин мана. Хеле ки дида истодед. Балонош дар ҳолати хуб. Мана дӯстон, ин ду четаш хоҳитон ҷамъ мекунтон. Инҷа четоши хоҳитон ҷамъ мекунтон, нахоҳитон не. Мана пӯшида меша, кишода меша дӯстон. Бисёр хуб. Нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 790 10 20. Лабо соли барориш 2011. Ҳуҷҷатош яксолина дӯстон. Намуди берунаи мошин. Ман ин ҷои боркашониш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз ҷои боркашонӣ барои шумо маълумот медиҳем. Аз дохили салон дӯстон узр мехоҳам. Ду электропакет, коробкаш механика, магнитофон дорад. Пробегаш 151 000 километр пробег. Ин чӣ хеле ки гуфтем, ҳуҷҷатош яксолина. Нархи мошин 57 000 сомон бо савдо мешавад. Телефонтон чанд ко? Телефон 756 70 70. 92 756 70 70. Лабо соли барориш 2013. Намуди берунаи мошин дӯстон. Ман ин ҷои боркашониш. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Мана дӯстон, дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, радио FM дорад, пробег ҳозир мефаҳмем. 112 000 километр пробег дӯстон. Мошин бисёр кам гаштагӣ. Мана ин ҳолати салони мошин. Нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 791 08 00. Мана дӯстон, ин буд камтар навори кӯтоҳ аз дарбори лабоҳо. Воқеи сарбаланду хонаобод бошед. Агар ягон дархост бошад, дар комментариҳо нависед. То ҳадди имкон мо ҳар як дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Лабо соли барориш 2017 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин ҷои боркашониш. Нахе берзинки гифтагӣ. Ферма сохта берзинкини маҳкам кидагӣ. Берзинаш раскладной дӯстон. Майда кида мешавад, калон кида мешавад. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, радио FM дорад, пробегаш 343 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, дӯстон. Чанд пули? Нархи мошин 60 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 81 06. Дӯстони азиз, Портер 2 соли барориш 2009 мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин. Мотораш CRD. Ин ҳолати балон. Ман ин ҷои боркашониш. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Расходаш 10 сахта. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, магнитофон дорад. Пробегаш 277 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожин мебошад. Нархаш чанд коине? Нархи мошин 77 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 811 00 20. Боз як Портер 2 соли барориш 2010. Мошин вагон мебошад. Намуди берунаи мошин. Мотораш мана CRD, дӯстон. Ин ҳолати балонош, ин ҷои боркашониш. Чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Расходаш 10 сахта. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, CD плеер дорад, сиденьяш обогрев, пробегаш 157 ҳазор километр. Инҷа боз минибарам дорад мана. Ҳолати салони мошин. Нархаш чанд? 80. Нархи мошин 80 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 949 20 00.